ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад боз якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника чӣ намуде ки реклама дошта бошад, маромад сурат маълумот чад дар WhatsApp иморо кунед, мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Россия, аз территорияи Душанбе, аз шаҳри Қурған, Ваҳдат, Ҳисор ва территорияи Рудакӣ бо нархҳои кредит астад ва бо хонаи фурӯшӣ аз территорияи Регар, яъне Турсунзода. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кор аст, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. خب کورس امروزه باشد 1000 روبل برابر است به 175 سومونی. ما باشد نوار سر میکنیم تا آخرش تماشا که لایکاتو نگذاریم. مرحمت رفتیم. یکم خانه فروشی نازی حولگی امروزه است دوستان قرار دارد در روسیه در تریتوری مسکو. یعنی که بیزنسی تایور روزی همش فهمیده میتونیم که همه چی داره با همه چیز چوراش. خانه فروشی قرار دارد در روسیه در شهر اریول، یعنی که از مکات میگه از مسکو تا خود را قریب 300 کیلومتر میگه راه است. خانه که بین وال زمینی کشود 1 هکتار میگه زمین شخصی میگه، یعنی داکومنتال نیم 1 هکتار زمین شخصی باز 13 هکتار دیگه میگه زمین دولتی، یعنی аренда барои мисол ягон чи кориданда, яъне ки барои алаф мекунен чизе мекунен ҳастай. Обсвет ҳастай бо фермаи калон дорад, оғлои калон дорад ки барои ҷои гов мол нигоҳ кардан. боз як трактори дига қатӣ пулукуш, гандумкоракаш ва алафзанакш кади ва прескунакш кади, яъне ки трактор комплект ҳам гандумкорак, ҳам алафдравак, ҳам прескунак, ҳам яъне ки обши ҳама чи бо яъне пулукуш кади, ҳамаш комплект. خب اینجا میگه همه همسایه میگه توجیکو میگه بسیار زندگی میکنن، میگه به نهایت جای خوب دوستان عزیز که برای یک بیزنس کردن، یعنی گردوانش همشون توجیکو هم. یک سالا میگه الاف و هزم میگه برای گو مول دیگه کردن، میگه ذخیره داره. یک سالا باز میگه 10 تن دیگه میگه گندم داره، 10 تن دیگه گندم. همه شرایطش مهیا برای جای گو مول دیگه کردن، برای زندگی 100%. 1 هکتار زمین باز 13 هکتار دیگه یعنی زمینی аренда. همش میگه کامپلکس، همش که میگه فروختن میشود با نرخ 1,800,000 روبل که باز ارزانتر میشود. این امی رقمشون است، در نمره رسیا پاستین کار میکنه، کدومتون که میخرین در امی رقمشون زنگ زنین با ارزان میکنه و این رقمشون دا یعنی واتساپ هم پیوست دارد. نویسی کلان فرما تراکتور با همه چیز جا با 10 تا دیگه گندم، обши 1 гектар замини документали ва 13 гектар дига замини аренда. Марама занг занем бо арзонтар мешад, ҳамаш 100% ая бародари тоҷики худамонае. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон ки хонаи арзон бо нархи дастрас аз территорияи Душанбе дар ноҳияи Рудакӣ, Ленинский район, гардиши Ёвон, қишлоқи Ҳасанобод. ҳамагӣ 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагӣ аст ки як калидорча ошхона ба ниаш катӣ. болои хона пӯшондагӣ аст дӯстони азиз, хона коробка аст, баъзе рангу буруш ҳам хел мондагӣ ай. хонае ки бо нархи арзон ва тариқи кредит ва вариантҳои алишам ба мошин мешавад. дастрош мегад мефурӯшад бо нархи 99,000 сомонӣ ки боз кадоме ки мехарад яъне арзон мешавад. хонае ки чӣ арзон коробка аст тайёр, фақат дар тиреза мечаспонем, як ранг бур мекунем, медорем зиндагӣ мекунем. хона тариқи кредитам 1 сола дода мешавад ва тариқи мошинам, яъне лабои намун мошин катям мисол алиш мекунам, болоиш мондагиша сум метен. ин ами рақамошон аст, мегафон аст, позитивни кор мекунам ва дар рақамошонам WhatsApp имо пайваст сурат. бо ҳам хел хона чанд намуди вариант доранд ки тариқи кредит метиҳанд. марамат занг занед, дигар маълумоти пурраша ба шумо фаҳмода метиҳанд. сеюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон. инашам қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ, дар Ленинский район, дар кирпични гуфтагӣ аст, пеши мактаби 4, пеши гимназия, айканал мегад боло, аз раҳи калон мегад то хонара ҳамагӣ 700, яъне 700 метр роҳ аст. обшим 3 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ тайёр аст. дӯстон азиз ки як калидор ошхона баня дурушда, яъне ванья кухни дар дуруни хона. хона тайёр аст, дар тирезаҳо часпондагӣ аст, монтаж кардагӣ, шикатур кардагӣ. хона обшин фақат тайёр аст. бози қайдига санг шабин ам чиёи сохтмониям дорад. хона тайёра медорем зиндагӣ мекунем. хоҳем ягон бадили хутон бо ягон рангу бор карда мегирем. дастрош мегад фурӯхта мешавад бо нархи 120,000 сомонӣ ки боз
арзонтар ҳам мешавад ва тариқи кредит ҳам яксола дода мешавад. агар мошинам дошта бошед мошинам қабул мекунад, тане ки тариқи автомобилам алиш мешавад. бо ҳамин хелхона чанд намуд дигар вариантҳо ҳам ҳастае ки метавонед ки шумо занг зада вариантҳои дигарашонам яъне ки бинед, ба ҳамин рақамҳо занг занед, ба шумо дигар вариантҳошам метиҳанд. бо дар рақамҳошонам имо ватсап пайваст 128 мега бо арзонтар мешавад. аз райони Ленски яъне тариқи кредит ҳам тариқи сумкати 120 арзонтар мешавад. марамат тамос гирем. чорум хонаи фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Турсунзода яъне ки Регарда мешавад, дар ҷамъияти Навобод гуфтагӣ аст деҳаи Истиқлол. ҳамагӣ 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки 14 хона кардагии тайёрае ки як калидори ошхона баня кухни ҳоҷатхона дорад. дар наздикиш мегӯяд мактаб, бунгоҳи тиббӣ ва масҷид мега ҳастае. дар ахтори навниҳо рӯи ҳавлии битон ҳар як хонаҳо мегӯяд ремонтҳои замонавӣ кардаги ҳастанд ки ҳамаш бо шароитҳои беҳтарин. омада аз пеш ки таъмири нав кардаги ҳаст, ҳамаш проектҳои нав кардӣ ва хона хела мега дар расходи калон шудаги ҳастае. ҳай просто бо сум дар кор шуда мега сирошна фурӯш шуда мондем. нархи хонара 310 000 сомонӣ гуфтааса бо арзонтар ҳам мешавад ва ин ҳамин рақамҳошон ҳастае вавилон кор мекунад. дӯстони азиз, ба кадоми шумо ки аз территорияи ҳамин Турсунзода Регал ки ҳамин хона ки лозим бошад марамат дигар маълумота гирен. ҷамъияти Навобод деҳаи Истиқлол рақамҳошон кор мекунад, бо хона арзона мешавад. марамат тамос гирем. агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшии замин мошин бошад марамат сурат маълумота дар WhatsApp иморӣ кунед, мо фурӯшта мегузорем. панҷум квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон ҳастае аз территорияи Душанбе дар поёни Коровон гуфтагӣ ҳастае соҳибшон. боз такрор мекунем ки шаҳри Душанбе райони Фирдавсӣ дом дар поёни Коровон пеши мактаб, мағоза ва бозор масҷид. духонага квартира ҳастае ки дар дуюм ошона қарор дорад. 40 квадрати метре бо свет таъмин астае. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом дорад. кухни, ванна, сатҳои ремонтҳои беҳтарин кардагӣ бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ термисам дорад. хона квартира омода астае барои зиндагӣ кардан. мехарӣ фақат медорои зиндагӣ мекунӣ. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 260 000 сомонӣ ки боз камтар муомилаи хубам дорад. кадомтон агар харен ин ҳамин рақамҳош аст. мегафон аз поёни Коровон духонага квартира дуюм ошина 40 квадрат. марамат дигар маълумотҳои аниқ ва пурраш тариқи телефон аз соҳибашон. дӯстони азиз, аз куҷои ҳамин Тоҷикистон ки квартира, замин, мошин, ягон хона чизе ки мехарен дар комментари нависен. мо агар ки ёфтем якумшо дар шумо пешкаш мекунем. шумо ҳамия лайка дарек надорем гузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чизи дорем падисаш кунем. мо дар хизмати шумо реклама мекунем ва чӣ намуд хонае ки мегӯян албатта ёфта пешкаштон мекунем. шашум хонаи фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар деҳаи Камбараи 2 гуфтагӣ ҳастае. аз роҳи калони боло мегӯяд, яъне аз пеши комиссарияти ҳарбӣ ва инкомат 300 ёки 350 метра мегӯяд то хонара. деҳаи Камбари 2 яъне Камбари 2 навистагӣ ҳастае. аз роҳи калони болои комиссарияти ҳарбӣ 350 метр роҳ то хонара. ҳамагӣ 7 сотиқ замин дорад ки 5 дар хона кардагии тайёрае ки як калидорча, ошхона, баня, кухни, дарахтони мевадиҳанда, гирдаш маҳкам, чойлоби ангур, боз хашебин, қумам хечо дорад. хоб ягон чизҳои дигараш агар мисол ки нафаҳмида бошем бо соҳибшона занг зада мепурсем. яъне ки бо бисёр чизҳои хона мегӯяд, яъне ки метиҳем. баъзе чизҳошам мегӯяд мегирем, яъне ки яхе таҷҳизоташам мегӯяд қатиш мегӯяд мефурӯшем метиҳем. оби соф, оби менӯшидан мегӯяд дар дуруни хона ҳастае. дастрошна хона фурӯхта мешавад бо нархи 280 та бо арзонтарам карда метиҳанд. хоб ин ҳамин рақамҳошон аст. дӯстони азиз, мегафон аст ки кадомтон шумо агар мехаридагӣ бошед ҳамин рақамҳо дигар маълумотша метавонен занг зада пурсен. хоҳиш ки лайкотона фақат фаромӯш накунед ва силкаи навора падисаш кунед. агар ки имконият бошад программа VPN аст качат карда баъд навори моро тамошо кунед. хела барои мо хуб мешавед. ҳафтум квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдаки Ленский районда гуфтагӣ аст повороти фабрика. духонага квартира ҳастае ки дар 5-ум ошона қарор дорад. 43 квадрати метре ки доми 7 этажа ҳастае ки дар 5-умаш қарор дорад. лифтам дорад. обсвечам ҳастае. ҳоҷатхона, ошхона, баня, ремонтҳои замонавӣ кардагӣ, обсвечам пасияни ҳастае. боз такрор мекунад духонага 5-ум ошона, доми 7 ошона, лифтам пасияни кор мекунад соҳибшон мегӯяд бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. 43 квадрат мегӯяд, дарош мегӯяд кушода, яъне кушода ҳастае повороти фабрикада.
дастфирошона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 285,000 сомонӣ бо кадоме ки налич сумкатӣ мегирад арзонтар карда меяне ки арзон карда метиҳанд. пешаш дар мағозаҳо мактаб хай чизои лозимӣ дар наздикӣ шаед. агар аго маълумотҳои иловагии худ айсоибиш фаҳмидед намира камошуда занг мезанед мегафон аст ба шумо фаҳмонда метиҳам. дӯстони азиз шумо агар чунин квартираи фурӯшии хона, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуде ки реклама ки дошта бошад марамат сурат маълумот шуд дар WhatsApp иморо кинен дар видеои оянда фурӯшда мегузорем. дар имзо ҳам хонаи фурӯши ки пешкаштон кардем то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.